Бачаи оча, бозори Ёвонга. Солоқу ташкаву вариант бисёр, вариант бисёр, варианти бозор бисёр, аки қимат наки қимат сар мешаванд ай 2000, ду 200. Анамеро дидасен, анами анамеро ду 200 мега, нешушу ду. Нархҳо зур. Чемай буза гӯспанд фарбевдай. Ина бузо бисёраш хароб, бузо хароб. Алишер нишон надодӣ, савдо даги. Алишер бечора. Яке гӯспандои зур, гӯспанд фарбе будай натуре.